ҳаматон ба салому алейкум дӯстони азиз, ҳаматон ба як ҷаҳон ташаккури зиёд ки бо дастгирии шумо анамуқа кора мо сар кардем. Як бо бародарон мо семонташро гирифтам, бо соли семонтоям дакор мешам. Боз як бародарон мо телефон карда чӣ лозим гуфтам. бисёри ҳаматон ба як ҷаҳон ташаккури зиёд ки камтар бошад ҳам ёрдам карда истодаито. ман айни ҳол устаҳо кор карда истодам. худо хоҳад иншоаллоҳ барвақттар хонаро сохта буд карда метим иншоаллоҳ. фариднако якта гап нест. ассалому алейкум тамошобинони канали Санҷар медиа. чара ҳастон? сеҳату саломат монеа нашуда гаштиптон мен дӯстони фақат гази зер кунтон бо як дастгир кунтон камак як дастгир кунтон ҳамин хона буд мешад дохат. шумо ки занг зад? мо як бародарон мо занг кай занг задам. задам? як ҳафта пеш занг задам. чӣ гуфтам? семонта шифтан рафта семонта оли ва кардим ку гирифтим ку бо нулинги дига монд. ҳамон бародарон мо боз як бародари дигар мо хоҳиш кардан ки мо ва до дакор халос гуфтан. ҳамин чие ки дакор мешад ҳозир ба ҳама чизо мо ҳаст ку чизе ки дакор мешад ҳатман ба мо ватсап баромада навистон ки фалон чиз дакор мо ҳатман кӯмаки худро мерасонем гуфтам. бо инҷа бисёри подписчикон мо хайр карда истодем. картаро худоро шукр пул гузаштааст. ҳазор раҳмат дӯстони азиз барои дастгириятон. албатта ҳамин кор бо дастгири шумо шудааст. шумо ҳастед, мо ҳастем ва ҳамин корро карда истодем ва албатта дар хизмати мардум шуда истодем. барои ҳамон дӯстони азиз ҳазор раҳмат. бо ками дастгир кунтон иншоаллоҳ ҳамин хона буд мешад. ҳоли камдиҳари бисёр аст. ман инҷа ҳоҷатхона сохтан накор, як ошхона сохтан накор ёки забораш ҳаст. ҳайвеши сонибат мебинем. ҳозир расми глав намехонаи созем. харидор сохта буд кунем, падкришка кара дохат, падкрич кунем, баъд бо фикри шумо хай бо мақсад мекунем. якҷоя мебинем дохат бо дастгири шумо дохат шароитро нигоҳ кара кор кардан мекунем. агар меҳмонгоҳ домон бошад, подписчикон, мухлисо, тамошобинон бошанд, зиёрат барави мешар мегуфтагӣ бошанд, ҳаминҷа тамошо кунед. истодигоҳам ҳаст ку ҳамин аз конумодом мешанд назди дига ҷо. адрес шаҳри конумодом, ҷамоати деҳати ниёзбеки часпои навашка мо кор кардем. биёйтон баъдир ҳол як бародари аз омада рафтам меҳмонӣ. агар ки касе ки адресро намедонад омада наметавонад ҳатман мо ба телефон кунед то мо худомо гирифта мебием. обязательно албатта мо албатта дар хизмати шумо ҳастем. бори дигар ҳазор раҳмат барои дастгириятон. албатта ин канал давоби нашуда лайк монанро ҳатман фаромӯш накунед. ба канали монам гузариттон манам фаридун урушбоев. фаридун урушбоев ютуб канал дӯстони азиз ҳама вақт дар хизмати шумо мешинем. ҳазор раҳмат. сал баланд бошитон. видеои нав ба нав аз ду канали мо мебурад. яке аз канали Санҷар медиа ва аз дуюмин канали мо Фаридун Урушбоев. дӯстони азиз хай видеоро ҳатман то охир тамошо кунед. карти Сбербанк ҳаст дар рӯи экран ва карти Душанбе Сити мондагӣ. бешаки аз ҳаматон як ҷаҳон ташаккури зиёд. видеоро то охир тамошо кунед. ҳатман ҳамин видеоро лайк ва падилиса карданро фаромӯш насозед дӯстон.
حشره باید کنیم